Дӯстони азиз, имрӯз ман чалпак пухтам, бо зверобой худам тайёр кардам аз помидор. Хеле хушхӯр аст. Аз аввал то охири видео тамошо кунед. Ин чалпаки мо мебошад аз орди гандум, бисёр бомазза аст ва шумо пушаймон намешавед, ки чалпакро ёд гиреду пазед. Бо мо бошед то охири видео. Азиз, пеш аз он ки чалпакро сар кунем, мо бояд дрожж тайёр кунем. Ин бояд 10 дақиқа истад. Барои дрожж як қошиқча шакар, дрожжро ҳозир мерезем, як дрожж мерезем. Худам танҳо ҳастам ва сабт кардан бисёр ҳам душвор аст. Ва дар дрожж оби на он қадар ҷӯш бошад, дар ёдатон гиред. Мерезем, камтар мекобем барои чалпак. Барои хамир кардани чалпак осон, дастрас, он чи ки дар яхдони шумо ҳаст, ҳозир мекунем. Ин меистад, даҳанашро мепӯшему 10 дақиқа ё 5 дақиқа нигоҳ медорем. Дӯстони азиз, тамошобинони азиз, дрожж тайёр кардем, тайёр шуд, шапкача кард. Акнун хамир мекунем. Ин хамири чалпак мебошад. Дар ин хамир аввал дрожж, шакар, об на он қадар гарм якҷоя кардем, тӯли 10 дақиқа гузоштем. Акнун мо хамири худро мешӯрем. Тамошобинони азиз, акнун барои чалпак як қошиқча равған, намак, орди сафед, орди сиёҳ будааст, ман аз ин ҷо харидам. Ана, дидед, ин орди сиёҳ аст. Ана, ранги орди гандумии Тоҷикистон барои дӯст медорам. Инаш орди сафед. Орди сафед 39 сент мебошад дар мағозаҳои Германия. Ана, ин 1 еврову 79 сент. Бисёр қимат аст, бисёр бомазза. Ман ду намуд ордро ҳозир мебезам ва ҳамаи ин маҳсулоте, ки дидед, омехта карда хамир мешӯрам. Вақти хамиршӯрӣ касе нест маро ба навор гирад, барои ҳамин инаш ба худатон маълум. Ҳозир хамирро мешӯрам. Барои ин аввал дрожж, равған ва оби на он қадар ҷӯш, на он қадар хунук. Барои бисёриҳо оби ҷӯши ҷӯш мерезанд, ин ғалати маҳз аст. Об ва ордро якҷоя карда хамир мешӯрем. Дӯстони азиз, чалпаки осонаки мо аз орд, як қошуқча шакар, намак ва хамирмоя аз дрожж тайёр кардем, яъне хамирро шӯридем. Акнун онро даҳонашро пӯшида мегузорем, ки дам хӯрад, яъне ки мебинем, ки хамири мо кай тайёр мешавад. Ин хамире, ки мо тайёр кардем, байни 30 дақиқада тайёр мешавад. Омода бошед. Тамошобинони азиз, хамири чалпаки мо баъди 35 дақиқа тайёр шуд. Ҳозир хамирро мекушоем. Ваҳ, дам кадае, камтар бояд вай мекардам. Дидед, вақте ки дрожжро шумо бо шакар мемонеду шапкача мешавад, ин тез вай мекунад, таъсир мекунад. Ҳозир акнун равған мемонем дар сковородка ва аз як лав мепазем. Дӯстони азиз, омода бошед, бо ҳам чалпак мепазем. Дӯстони азиз, мо ба чалпакпазӣ шурӯъ мекунем. Осонак аст хамир, бисёр хамири хушрӯ. Ана, мегирем. Дӯстони азиз, як кас нест мара съёмка кунам, барои ҳамин каме проблема ба ман. Хая, буд нишонтон тиём. Ҳозир чалпакча мепазем якҷоя. Хамиртонро метонед тунук кунед ё ки камака ғавсак, ранги пончик. Аз ин хамир пончикам пухта мешавад. Ин хамири дастрас аст, яъне хамири беҳичи. Дидеда, ҳозир равғани мо гарм мешавад ва якта якта мепазем. Дӯстони азиз, дар сковородка равғанро гарм мекунем ва якта якта чалпакҳои худро пухтан мегирем дар равған. Духтаро, чалпак да биёед, чалпакпазӣ сар шуд. Ҳама каса бошем, чалпак пазем. Процесси чалпакпазӣ сар шуд. Мо дар деҳа, дар деҳаи Тангаӣ ма калон шудагием, фақат ҳама каса чалпак мепухтем. Ин бисёр чизи бамаззае. Бо студент бошӣ, чӣ надошта бошӣ, чалпака мепазӣ. Хай не? Чалпак да биё, бача. Дорогие мои подружки, это называется чалпак по-таджикски. Это и для студентов, и для у кого дома, ну, в тот день не хотите что-нибудь приготовить, хотите просто посидеть, или у вас много дел по дому, или дома продукты, которые вы хотите, нету, вы можете приготовить чалпак и кушать с помидором, зверобой сделать, какой-нибудь салатик. Сейчас я вам покажу. Акун чалпакора нигоҳ мекунем. Ин бо якта телефон бисёр ба ман душвор аст. Дӯстои азиз, ба наздики штатив мехарам. Баъд ба ҳузур. Хай ки мо кадбону нестем, мо барои ҳамин тайёр мекунем. Баъд камкам дар ҳамин ва ё шумо подписчико ҳасте, зинда боше ҳаматон. Имрӯз пага 1000 нафар мешавед. Худо хоҳа, оянда ман кнопкаи тиллоии ютуба мегирам. Иншоалло, дунё ба умед. Хай. Дасти каҷалаи ман. Бози чалпакҳои мо меша бисёр бамазза, да? И орди сиёҳ катия, духтарако. Жарим с двух сторон, девушки. Очень вкусно. Полезно ҳасту, хай ки фарбе мекунад, духтаро. Хай бамазза зато. Одамои хароб бисёр тахра. Ира боз зверобой мекунӣ, тар мекунӣ, ранги пирожки бамаззача. Якта чалпаки мо тайёр шуд, дӯстои азиз. Акнун дуюмаша мепазем. Ҳозир ҳамаша пухтем, баъд ба шумо нишон медиҳем. Дӯстони азиз. Дӯстони ман, чалпакҳои мо тайёр шуд. Чалпакҳое ки бо орди гандум ва орди сафед омехта буд. Акнун барои он ки чалпакро алоҳида бо мазза хӯрда шавад ва гармак мисли пирожки, мо ҳозир аз помидор ва сирпиёз, чеснок камакак ранги хӯриш, ранги зверобой тайёр мекунем. Барои ин ҳозир мо ин помидорҳоро аз тёрка мегузаронем ва чеснокро майда карда ба он меандозем. Мешавад хӯриши бомазза бо чалпакҳо. Акнун помидорро аз тёрка мегузаронем ва баъзеҳо бо мясорубка мекунанд, баъзеҳо бо блендер. Ҳозир мегузаронем ва камакак ранги зверобой тайёр мекунем, ки бо чалпак хӯрем. Тамошобинони азиз, зверобои мо бо тёрка кардем, сирпиёз як бурида, як қошуқча намак, ду дона помидор аз тёрка гузарондем, чеснокро майда кардем ва намак андохтем. Ин барои бо чалпак хӯрдан бисёр бомазза аст. Шумо метавонед томатро об карда ба он чеснок, ягон кинза, яъне гашниш андозед, бомазза мешавад. Дӯстони азиз, чалпаки мо тайёр шуд. Бисёрам чалпаки бомазза, кам масраф ва дар вақти гармиаш агар бо зверобой хӯред, хеле хеле бомазза аст. Дар хунукиаш ҳам хушхӯр аст. Умедворам, ки ин чалпак ба шумо маъқул шуд. Бо мо бошед, дар канали мо подписаться, яъне обуна шавед. Агар дизлайкам монед, ҳеҷ гапе нест, просмотри ман зиёд мешавад ба онҳое ки маъқул нест. Бо мо бошед, дӯстони самимии ман ва блогер хонумони зебои Тоҷикистон. Худованд нигаҳбонатон.